онҳо тариқи телефон бо ҳам дашному ҳақоратҳо намуда ай бачаи куло гап мета. агар рақобат ва мубориза набошад, дар он самт на пешравӣ дида мешавад, на шӯҳрат. ё азизи ман куҷоӣ? рафти ву монди маро бо ҳами ҷудоӣ. умрбод бо ҳам қаҳрӣ шуданд. лаҳзаҳои бо ту будам, лаҳзаҳои ҷовидонӣ. ҳайрону парешону одресда намедонам. шояд суол диҳед ки рақиби Суро кӣ бошад? Я бори дига салом алайкум бародаро. Чӣ хеле ки барои граница гузаштан мо акай бахара ба шумо тавсия медодем. Бародаро, ҳозир ин ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, занг бизанед. ҳар рӯза сафар дорад 500 рубл айноми канали мо кадоме ки мерава скидка карда мешавад. Бародари ба бовария мошиноша хай дидагӣ бидем, мошинои замонавӣ бе ягон камбудӣ д ташаффур дора. ҳар рӯза сафар марҳабат нами рақамҳо да занг. муқовимат ва муборизаву рақибтарӯшӣ имрӯз миёни ҷомеаи мо аниқтараш дар ҳама самтҳои фаъолият дидаву мушоҳида мешавад. агар рақобат ва мубориза набошад, дар он самт на пешравӣ дида мешавад, на шӯҳрат. асоси гуфтаи ин ҷумлаҳои мо дунёу шоу бизнес аст. имрӯзҳо майдони ҳунар миёни ҳунармандон аз ҷумла ситораҳои маҳбуби кишвар дар авҷи рақобат қарор дорад ва ин мубориза сарояндаҳои моро зиёдтар инкишоф дода инқилоби ҳунарашонро ба чашмҳо аён мегардонад. Суро Аҳмадова яке аз чеҳраҳои саршинос аст. сурудаш, симояш инсонро ба сӯи худ мекашад. оҳангу навоҳои дилфиребаш шоистаи таҳсини мухлисонаш аст. ӯ низ дар баробари дигар сарояндаҳо рақиб дорад ва авҷи ҳунараш ба авҷи ҳунари дигар зебосанамҳои саҳна баробар аст. хоҳам ки ба зери қадамат зор бимирам, ҳарчанд кунӣ зинда дигар бор бимирам. шояд суол диҳед ки рақиби Суро кӣ бошад? мо ба ин савол ҳарчи зуд посух медиҳем. меравам аз ту аз зиндагият хор мешавӣ, барои дидани рӯям ту бедозор мешавӣ. фараҳнос шарафова аз ҷумлаи ситораҳои маҳбуб аст ки бо таронаҳои ҷолибу оҳангҳои ошиқонааш шунавандаи хешро ошиқи ҳусну ҷамолаш гардонидааст. имрӯз дар майдони ҳунар ҳам Суро ва ҳам фараҳнос дар як зина қарор доранд. ҳамин тавр не? боварӣ дорам бале мегӯед ё шояд рад намуда яке онҳоро пешрафтаву машҳуртар мехонед. ин андешаи шумо ниҳоят ба мо зарур аст. ё азизи ман куҷоӣ? рафти ву монди маро бо ҳами ҷудоӣ. дар ҳақиқат кадоме аз онҳо дар саҳнаи тоҷик пешқадам ҳастанд, Суро ё фараҳнос? лаҳзаҳои бо ту будам, лаҳзаҳои ҷовидонӣ. лаҳзаҳои бе ту будам, зиндагони зиндагӣ. ҳам ошиқам макун ту ҷангам, бо ҷафои худ мазам ба сангам. фараҳнос симои ҷазоб ва садои маҳину дилнишин дорад. ҳоло ки бешавҳар аст, ҳамагӣ ба сӯяш нигоҳи ошиқона духта мехоҳанд, маликаи орзуҳои дилашон маҳз бону фараҳнос бошад. Суроро низ чун фараҳнос мухлисонаш дӯст медоранд ва аз он ки рӯзҳои охир Суро имиҷашро иваз намуда бо либосҳои маҳкаму хушдухт рӯи саҳна аст, мардум таваҷҷӯҳи зиёд намуда ба ҳунараш, ба одобу рафтораш зиёдтар каф мекӯбанд. фараҳнос низ бо ҳусни кушодаву маҳину дидадарогиаш аллакай азизи халқ гардид. дар ишқи ту ай ҷонум ман куштаву қурбонум, ҳайрону парешонум, одресда намедонам. ай бачаи куло гап мета, ҷилва кунӣ чап мета. ай бачаи куло гап мета. бисёриҳо гумон мекунанд ки ин ду сароянда сояи ҳамдигарро аз девор тарошида мудом ҷои якдигарро дучор оянд. ба қавли насренияҳояшон баъд мегардад. наход ин шунидаҳо рост бошад, ё шояд овозаи бардурӯғ асту душманонашон чунин овозаҳо мебофанд. ҷои дигар шунидем ки онҳо тариқи телефон бо ҳам дашному ҳақоратҳо намуда умрбод бо ҳам қаҳрӣ шуданд. мо ки дар ин навбат аз паси овозаву зиндагии паси пардагии онҳо намедавем. шунидани ин суханҳо бароямон тамоман муҳим нест, вале донистан мехоҳем ки ошиқони ҳунари фараҳнос дар кишвари мо зиёд ҳастанд ё Суро. бо ма дигар қаҳрӣ накун, ду чашма кун пурӣ намай, ба ҳоли
طاقت نادیدن روی تو ندارم هرچند که در حسرت دیدار بمیرم. مخلصان عزیز، زیر این نوار هر کدام شما حق دارید که میونی این دو بانو بهترین و ارزنده ترش رو انتخاب نموده نویسید و فراموش نسازید که به کانال شو ستاره ها رو پادپیساتسا کرده لایک گذارید، زیرا ما برای خوشحالی شما همیشه دست پای کاریم. با ما بمونید. وقتی از من دلم شکستی نداری با غم و درد دل آشنایی پیش یاری چقچقی طرفای کلاب میرم. салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. дар канали Hakim TV бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба инҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.